Афсонаи халқи тоҷик: Музаффар. Дар замони қадим як подшоҳ зиндагӣ мекард. Вай фарзанд надошт. Як вақт занаш писар таваллуд карду худаш аз олам гузашт. Подшоҳ дар фироқи занаш бисёр ғам хӯрда, рӯи писарашро ба марги занам сабаб шуд гуфта, дидан намехост. Вай бачаро ба тарбияи доя дода, фармуд, ки ӯро дар таҳхона нигоҳ дошта, ба ҳеҷ кас нишон надиҳад ва ҳатто ба берун ҳам набарорад. Бачаро Музаффар ном гузоштанд. Музаффар солҳо дар таҳхона зист ва офтобро намедид. Ӯ аз 5-солагӣ ба хондан сар кард. Азбаски ба хондан шавқу рағбати зиёд дошт, дар 15-солагиаш ҳамаи илмҳоро аз худ кард. Муаллим ба подшоҳ доимо дар бораи ақли расо ва зеҳни тези Музаффар хабар медод. Вале подшоҳ ӯро дидан намехосту ба муаллим мефармуд, ки писарашро боз ҳам нағзтар хононад. Билохира муаллим ҳамаи чизи медонистагиашро ба Музаффар омӯхта, роҳи аз ин таҳхона баровардани ӯро ҷустуҷӯ кард. Як рӯзи тобистон, вақте ки шӯълаи офтоб сӯзон буд, муаллим аз гумбази таҳхона як хиштро канда гирифт. Нури офтоб ба хонаи нимторик даромад. Музаффар роҳи дурахшони нурро дида, ҳайрон шуд ва шитобон аз ҷояш хеста, нурро гирифтанӣ шуд. Ҳар қадаре кӯшиш мекард, чизе дар дасташ намеомад. Ҳамин дам муаллим даромада гуфт: «Вақти он расидааст, ки ту дунёи равшан, одаму олам, паррандаҳои осмон, аспони даванд ва дигар чизҳоро бубинӣ». Музаффар берун баромада, боғҳои сабз, осмони кабуд, обҳои равонро дида, зор зор гиря кард, ки тамоми илмҳоро аз худ карда, дар бораи олами равшану зинда чизе намедонистааст. Ҳамон лаҳза дар дили ӯ хоҳиши ба ягон ҷой ба сайругашт рафтан пайдо шуд. Вале устодаш Музаффарро аз ин фикр нигоҳ дошта, ба пеши подшоҳ шитофту воқеаро нақл кард ва ақлу фаросати писари навраси ӯро боз як бори дигар таъриф кард. Подшоҳ фармон дод: «Тамоми халқро аз 7-сола то 70-сола ҷамъ карда, эълон кунед, ки ман писари донишмандам Музаффарро вориси худ таъин мекунам». Аз қасри подшоҳ то таҳхона пояндоз андохта, бо тантанаю суруду мусиқӣ Музаффарро ба назди падараш бурданд. Подшоҳ писарашро дар паҳлӯи худ шинонд. Аз ҳамон рӯз сар карда, Музаффар дар қасри падараш мезист. Як пагоҳӣ Музаффар дид, ки одамони шаҳр ба як тараф рафта истодаанд. Вай воқеаро фаҳмиданӣ шуда, аз падараш пурсид. «Писарам, имрӯз рӯз ҷумъа аст, — гуфт подшоҳ. — Дар ин рӯз ҳар кас ба бозор рафта, чизҳои даркориашро харид мекунад». Музаффар аз падараш илтимос кард, ки ба ӯ рухсат диҳад, то дар қатори мардум ба бозор рафта, чизҳои даркориашро харида биёяд. Падараш розӣ шуд. Музаффар киссаҳояшро аз зар пур карда, ҳамроҳи як хизматгор ба бозор рафт. Вай ин тарафу он тараф гашта, ягон чизи ба дилаш маъқулро наёфт ва хаста шуда, баргаштанӣ шуд. Ногоҳ як марди аспсаворро дид, ки аспи лоғару баднамоеро меоварад. Асп ба Музаффар маъқул шуду нархи онро аз мард пурсид. Мард 1000 тилло талаб кард. Музаффар ҳамаи тиллоҳои худро доду аспро гирифта омад. Подшоҳ хариди писарашро дида, бо заҳрханда гуфт: «Магар аспҳои ман кам аст? Ин аспи лоғар ба ту чӣ дар кор аст?» Музаффар чизе нагуфта, аспашро ба аспхона бурда баст ва ба асбонон фармуд, ки онро хуб нигоҳубин кунанд. Подшоҳ зани дигар ҳам дошт. Моиндар Музаффарро бад медид. Вай ҳар рӯз харидҳои беҳудаи Музаффар туро хонахароб мекунанд, гуфта, ба гӯши подшоҳ мехонд. Вале подшоҳ писарашро сарзаниш намекард. Зани подшоҳ роҳи дигари аз Музаффар халос шуданро ҷустуҷӯ мекард. Бо амри ӯ дар хонае, ки Музаффар истиқомат дошт, чуқурӣ кофтанд. Зан ба таги чуқурӣ алмоси зиёде партофта, рӯяшро бо шолчаи тунуке пӯшид. Музаффар аз сайругашт баргашта, ба чуқурӣ меафтаду мемирад. Ман аз болояш хок мепартоям, ҳеҷ аз сараш намемонад, мегуфт худ ба худ Моиндар. Музаффар аз сайёҳат баргашта, ба хонаи худ даромаданӣ шуд, вале аспаш ба хотираш омаду ба аспхона рафт. Асп тамоман лойолуд буд. Вай сарашро хам карда, андӯҳгинона ба рӯи соҳибаш нигоҳ мекард. Оҳ, аспи ман, ба ту чӣ шуд? Пурсид Музаффар. Музаффар, моиндарат ба қасди нест кардани ту афтодааст, гуфт асп. Ба ман гӯш кун. Вақте ки ба хонаат рафтӣ, аз остона то ҷойи нишастаи моиндарат парида гузар. Вай аз ту мепурсад, ки чаро ту парида гузаштӣ. Ту бигӯй, ки ба назарам ман гӯё сайдеам, ки шумо шикор кардани ҳастед. Музаффар суханони аспро шунида бисёр ғамгин шуд. Вай бо димоғи сӯхта ба хонааш омад ва аз рӯи гуфтаи асп амал карда, аз остона ба пеши моиндараш парида гузашт. Барои чӣ ин хел кардӣ? Пурсид зан рӯяшро турш карда. Ба назарам ман гӯё сайдеам, ки шумо шикор кардани ҳастед, ҷавоб дод ӯ. Зан фаҳмид, ки Музаффар аз фиреби ӯ огоҳ шудааст. Музаффар боварӣ ҳосил кард, ки аспи ғамхораш рост гуфт. Рӯзи дигар Моиндар гуфтугӯи Музаффарро бо аспаш шунида фаҳмид, ки асп ӯро пешакӣ огоҳ кардааст ва дар қасди нобуд кардани асп афтод. Вай худро ба касалӣ андохт. Подшоҳ табибҳои бисёре овард, вале ҳеҷ кадоми онҳо ба дарди вай даво наёфтанд. Рӯзе зан ба подшоҳ гуфт, ки фақат гӯшти аспи Музаффар ӯро аз беморӣ халос карда метавонад. Музаффар баъди баргаштан аз сайру сайёҳат аввал аз аспаш хабар мегирифт. Ҳамон рӯз вай ба аспхона даромада дид, ки аспаш сарашро хам карда ғамгин истодааст. Аспи вафодорам, ба ту чӣ шуд? Пурсид вай аз асп. Музаффар, гуфт асп, моиндарат фармудааст, ки маро бикушанд. Асп ғамгин шудани Музаффарро дида, суханашро давом дод. Ғам нахӯр, ба ман гӯш кун. Пагоҳӣ вақте ки қассоб маро куштанӣ мешавад, ман аз аспхона берун баромада истода, як бор шиҳа мекашам. Дар нисфи роҳ бори дуюм шиҳа мекашам. Вақте ки қассоб кордро тез мекунад, бори сеюм шиҳа мекашам. Агар ту шиҳаи маро шунида, ба ёрии ман шитоб кунӣ, ҳарду халос мешавем. Аммо агар расида наёӣ, аввал ман ҳалок мешаваму баъд ту. Музаффар пагоҳии барвақт китоб гирифта, ба пеши устодаш рафт. Як вақт шиҳаи асп ба гӯшаш расид. Музаффар ба ёрии ӯ шитофтанӣ шуд, вале муаллимаш ӯро нигоҳ дошт. Боз як бори дигар шиҳаи асп баланд шуд. Ин дафъа ҳам муаллим ба рафтанаш иҷозат надод. Аммо вақте ки асп бори сеюм шиҳа кашид, Музаффар дигар тоқат накарда, аз муаллимаш ҳам напурсида, ба ёрии асп шитофт. Омада дид, ки аспаш бо пойҳои баста хобидаасту қассоб кор тез мекунад. Қассоб ва шарикони ӯ Музаффарро дида, ба ҳар тараф гурехта рафтанд. Музаффар аз асп пурсид, ки чӣ кор кунад. Аввал пои маро кушо, баъд аз ёлам гирифта ба пеши падарат раву барои се маротиба дар гирди шаҳр давр заданат иҷозат пурс. Вақте ки иҷозат дод, Ба ман зину лаҷом зада савор шав. Он тарафашро ба ман вогузор. Музаффар пойҳои аспро кушод ва аз ёлаш гирифта онро ба пеши падараш бурда гуфт: "Иҷозат бидиҳед, ки ман бори охир ба аспам савор шуда, гирди шаҳрро давр занам. Баъд ҳар чи хоҳед бикунед." Падараш не гуфта натавонист. Музаффар аспро зин зада савор шуд ва дере нагузашта онҳо аз назар ғоиб шуданд. Аспи вафодор Музаффарро ба як кӯҳи баланд оварду гуфт: "Эй Музаффар, ман дар ин ҷо туро монда меравам. Агар ман бо ту бошам, моро зуд меёбанд. Як қабза ёли маро канда бигир ва ҳар гоҳ ки ба ту даркор шавам ё ки ба ту ягон ҳодисаи хатарноке таҳдид кунад, як тори онро бисӯзон ва ман ҳамон замон ҳозир мешавам." Музаффар танҳо монда, пиёда ба роҳ баромад. Вай аз кӯҳи баланд гузашта, як рамаи гусфандро дид. Ба пеши чӯпонҳо, ки дар назди гулхан нишаста буданд, омада, боодобона салом дод. Чӯпонҳо пурсиданд, ки вай аз куҷост ва ба куҷо меравад. Музаффар саргузашташро нақл кард. Баъд аз ин бо чӯпонон зиндагӣ кард ва баъди чанд вақт як ҷавони тануманди пурқувват ва зебое шуд. Як рӯз вай қарор дод, ки ба сафар баромада, бахташро ҷустуҷӯ кунад. Ӯ бо чӯпонон хайру хуш кард. Чанд рӯз роҳ гашта, ба канори як дарёи калоне расид. Дар лаби дарё як киштии бузург азми сафар дошт. Музаффар ба киштӣ савор шуд. Ногоҳ дар баҳр талотуме рух дод. Одамони киштӣ гиряю нола бардоштанд. Маълум шуд, ки дар ин дарё як наҳанги бисёр калон зиндагӣ карда, киштиҳоро дам мекашидааст. "Акнун мо ҳалок мешавем", фарёд мекарданд одамон. Музаффар камонеро гирифта, наҳангро интизор шуд. Ногоҳ сари наҳанг намоён шуд. Музаффар ҳамон лаҳза тир кушода, як чашми наҳангро кӯр кард. Доду нолаи одамон боз ҳам баландтар шуд. Дар ин лаҳза Музаффар пай дар пай тирҳояшро холӣ карда, наҳангро кушт. Одамони наҷотёфта ашки хурсандӣ рехта, Музаффарро ба оғӯш гирифтанд. Вақте ки киштӣ ба ҷойи даркорӣ расид, Музаффарро ба меҳмонӣ даъват карданд. Музаффар ба роҳи худ идома дод. Чанд вақт роҳ рафта, охир ба як шаҳри зебое расид. Ин шаҳр Мазандарон ном дошт. Аз канори шаҳр дарёе мегузашт. Музаффар ба лаби ҷӯй рафта, як сандуқеро дид. Вай сандуқро ба об тела дода, худаш ба даруни он даромад. Об сандуқро ба ҷӯи боғи подшоҳ овард. Сандуқ пеши обро баст. Боғбон дид, ки об баста шудааст. Чӣ гап шуда бошад, гуфта баромад ва сандуқро дид. Вай сандуқро аз об кашида гирифт. Музаффар аз сандуқ берун шуда, бо боғбони ҳайратзада вохӯрӣ кард ва барои ташвиш доданаш аз ӯ бахшиш пурсид. Боғбон ӯро ба хонааш бурд. Музаффар чанд муддат дар хонаи ӯ зиндагӣ мекард. Вай ба боғбон ёрӣ мерасонд ва бо мурури замон касби ӯро хуб ёд гирифт. Подшоҳи ин шаҳр се духтаре дошт. Духтари хурдӣ Маликадунё, духтари миёна Фотимадунё ва духтари калонӣ Гулрух ном дошт. Ҳамаи онҳо чун моҳ зебо ва чун сарви боғ хушқомат буданд. Чашмонашон чун олу, дандонашон чун садаф, зулфони парешонашон чун сумбул, чеҳраи латифашон чун барги садбарги боғ тару тоза ва зебову дилрабо буданд. Музаффар бо амри устодаш, пирамарди боғбон, ҳар рӯз бо ҳавсалаи зиёд барои духтарони подшоҳ аз гулҳои навшукуфта се гулдаста омода мекард. Музаффар Либосҳои дарида пӯшида, дар сараш шикамбаи гусфандро чаппа карда кашида буд. Яке аз гулдастаҳои бо камоли ҳунармандӣ бастаи Музаффар ба Маликадунё маъқул шуд. Чанд рӯз гузашт. Як пагоҳ Музаффар дар боғи подшоҳ истода буд. Вай ҳеҷ кас нест гуфта, шикамбаро аз сараш гирифт. Ана ҳамин вақт аз паси дарахтон ӯро Маликадунё дид. Духтар Музаффарро пеш аз ин ҳам бисёр медид, вале вай ҳамеша ба назараш як кали хунук метофт. Дар дили малика оташи ишқ фурӯзон шуд. Вай рӯз аз рӯз харобу рангпарида мешуд, вале ба ҳеҷ кас сири дилашро намекушод. Рӯзҳо пайи ҳам мегузаштанд. Музаффар аз таҳти дил кор мекард. Пирамард аз ӯ розӣ буд. Як вақт ҳар се хоҳар дар байни худ гуфтанд, ки падарашон дар бораи ояндаи онҳо андеша намекунад, ва қарор доданд, ки онҳо инро ба ӯ хотиррасон мекунанд. Рӯзи дигар ҳар кадомашон ба рӯи лаъли яктогӣ харбуза монда, ба пеши падарашон рафтанд. Гулрух харбузаи хеле пухта, Фотимадунё харбузаи ба қиём расида ва Маликадунё харбузаи нимпухта оварда буданд. Онҳо ба пеши падарашон даромада таъзим карданд ва харбузаҳоро ба пешаш гузоштанд. Подшоҳ аз ҳар кадом харбуза як тилимӣ бурида хӯрданӣ шуд. Аммо вазири кӯҳансоли доно ӯро нигоҳ дошта гуфт: «Эй подшоҳи азим, ин харбузаҳоро барои хӯрдан наовардаанд». «Пас барои чӣ оварданд?» — пурсид подшоҳ. Вазир гуфт: «Харбузаи хеле пухта нишонаи он аст, ки Гулрух арӯсӣ шудааст. Харбузаи ба қиём расида аломати он аст, ки айёми хуши духтарии Фотимадунё ҳам ба охир расида истодааст. Харбузаи нимхоми Маликадунё оварда нишонаи он аст, ки вай бо вуҷуди ҳанӯз ҷавон буданаш хоҳиши шавҳар кардан дорад». Подшоҳ оҳи сард кашида гуфт: «Илоҷе нест, онҳоро ба шавҳар додан зарур аст». Подшоҳ фармуд, ки халқро ҷамъ кунанд. Духтарон дар ҳавлии болохонаи қаср истода, ҳар кадомашон себеро дар даст нигоҳ медоштанд. Себҳоро ба каси дилхоҳашон додан лозим буд. Ҷавонон бо навбат аз назди айвон мегузаштанд. Гулрух писари вазир, Фотима писари қозикалонро интихоб карданд. Маликадунё ба касе себ надод. Ҳамаи ҷавонон гузаштанд. Фақат боғбони кал дар хонааш нишаста, дар бораи ба назди қаср омадан фикр ҳам намекард. Охир ӯро ҳам маҷбур карданд, ки аз таги айвони қаср бигузарад. Маликадунё себашро ба ӯ дод. Подшоҳ аз шарм сарашро ба замин хам кард. Ҳамаи дарбориён рафтори духтари хурдии подшоҳро масхара мекарданд. Подшоҳ ба домодҳои калонаш рамаҳо бахшида, ба домоди аз ҳама хурдӣ фақат ҷувозхонаи кӯҳнаро дод. Дар як тарафи ҷувозхона аз чигит равған мекашиданд, дар тарафи дигар боғбонбача бо занаш зиндагӣ мекард. Рӯзҳою ҳафтаҳо ва моҳҳо мегузаштанд, вале ҳеҷ кас аз ҳоли Музаффару зани ӯ хабар намегирифт. Як вақт домодҳои подшоҳ ба шикор баромаданӣ шуданд. Музаффар ба занаш фармуд, ки ба пеши падараш рафта, як корд, як асп ва тиру камон талабида биёрад. «Ман ҳам ҳамроҳи домодҳои калонӣ ба шикор меравам», — гуфт ӯ ба занаш. Малика пеши падараш омада таъзим карду хоҳиши шавҳарашро расонд. «Гум шавед аз назарам!» — дод зад подшоҳ. Аммо вазири пиру доно ӯро таскин дода гуфт: «Гурги кушташударо пӯсташ мемонад. Иҷозат диҳед биравад, шояд чизе биёрад». Подшоҳ гапи вазирро гирифта, ба номи домоди хурдӣ як корди дамаш гаштагӣ, як аспи лоғар ва камони кӯҳнае дод. Боғбонбача ба аспи лоғар зин зада, аз шаҳр берун рафт. ва ба болои кӯҳи баланде баромад. Дар он ҷо аспро ба дарахт баста, як тори ёли аспи дӯстдоштаи худро дуд андохт. Ҳамон аспи худаш ҳозир шуд. Ба асп зину афзоли зебо ва дар рӯи зин пӯшоки гаронбаҳо баста шуда буд. Музаффар либосҳои гаронбаҳоро пӯшида, ба асп савор шуду аз паси домодҳои калонӣ бирафт. Вай ба онҳо расида салом доду баъд гузашта рафт. Домодҳои калонӣ ӯро ҳам нашинохтанд. «Ин ҷавони зебои либосҳои гаронбаҳо пӯшидагӣ кӣ бошад?» — мепурсиданд онҳо аз якдигар. Музаффар дар роҳаш на ҳайвонеро вохӯрду на паррандаеро. Ҳамин хел вай ба як кӯҳи баланд расид. Сарашро бардошта, дар қуллаи кӯҳ мӯйсафедеро дид. «Э, ҷавонмард, дар ин ҷо ба ту чӣ дар кор аст?» — пурсид мӯйсафед. «Ман ба шикор омадаам», — ҷавоб дод Музаффар. «Ин хел бошад, ин ҷо баро». Музаффар ба мӯйсафед наздик шуду ба ӯ салом дод. Сипас дар бораи барор нагирифтани шикораш шикоят кард. «Ана ин оҳуро шикор кун», — гуфт мӯйсафед табассум карда. Музаффар бо чолокӣ чор оҳуро бо камон заду ба ҷудо кардани пӯсташон сар кард. «Гӯшти инҳо талхасту шикамбаашон бомазза», — гуфт мӯйсафед маънидорона табассум карда. Ҳамин вақт домодҳои калонӣ ҳам омаданд. Онҳо ба қуллаи кӯҳ баромада, бо мӯйсафед вохӯрӣ карданд. Музаффар ба сӯи онҳо нигоҳ кард, вале чизе нагуфт. Домодҳои калонӣ оҳуҳои пӯсткардаро дида, ҷавонмарди ношиносро илтимос карданд, ки ақаллан ягон тоашонро ба онҳо бифурӯшад. «Гӯшти ҳар чорашро бигиред, — гуфт Музаффар. — Ба ман фақат шикамба ва каллаю почаашон дар кор аст». Домодҳои калонӣ хурсандона гӯштҳоро гирифта, хайру хуш карда рафтанд. Музаффар шикамбаву каллаю почаро ба хурҷинаш андохта, бо мӯйсафед хайру хуш гуфту ба аспаш савор шуда, зуд аз домодҳои калонӣ гузашта рафт. Домодҳои калонӣ аз пушти Музаффар нигоҳ карда, «Аҷабо, ин ҷавони ношинос кӣ бошад?» гуфта ҳайрон шуданд. Онҳо ба аспи ӯ, зину афзори он ва пӯшокҳои гаронбаҳои ҷавон ҳасад мебурданд. Музаффар ба пеши аспи лоғар расида, хурҷинро гирифта, ба болои он партофт ва либосҳои пештараашро пӯшида, бо аспи дӯстдоштаву вафодори худ хайру хуш карда, ба хонааш рафт. Хурҷин шикоф буд ва ахлоти шикамбаҳо аз хурҷин ба поён мерехт. Одамони шаҳр аз пушти ӯ бо тамасхур фарёд мекарданд: «Домоди шоҳ аз шикор ахлот оварда истодааст». Музаффар ба хонааш расида, ба занаш фармуд, ки каллашӯрбо пазад. Занаш ба таги коса камакак ахлоти шикамба партофта, ба болояш нон реза кард ва косаро бо оби шӯрбо пур карда, каллаю почаи оҳуро дар рӯи як нон монда, ба падараш бурд. Домодҳои калонӣ аз гӯшти оҳу шӯрбои равғанӣ пухта, бо ду дасти адаб ба подшоҳ бурданд. Онҳо шикорашонро таъриф карда, аз харидани гӯшти оҳу ягон сухане нагуфтанд. Подшоҳ домодҳои дӯстдорашро бо рӯи кушод пешвоз гирифта, аввал шӯрбои домоди калониро чашид. Шӯрбо ба назараш талх набуд. Подшоҳ шӯрбои домоди миёнаро чашида дид, он ҳам бемазза ва талх буд. Дили подшоҳ ҳатто беҳузур шуда, фармуд, ки шӯрбоҳояшонро ба ягон ҷойи дуртаре бурда партоянд. Дар ин вақт Маликаи Дунё каллашӯрбои пухтаашро оварда, аз падараш илтимос кард, ки намаки ӯро ҳам чашида бинад. Подшоҳ гуфт: «Хӯроки домодҳои дӯстдоштаам бисёр талх будааст. Хӯроки ту аз онҳо ҳам талхтар будагист. Хӯроки овардагиятро ман намехӯрам». «Эй ҳокими бузург», — Гуфт вазири доно ба подшоҳ: «Аз хӯрок рӯй гардонидан нағз нест. Нону намаки ҳар касро ҳурмат кардан дар кор. Як қошуқ гиред, маззаашро чашида бинеду баъд дигар нахӯред». Подшоҳ ҳеҷ вақт гапи вазири донои худро намегардонд. Вай қошуқро гирифта, шӯрбои Маликадуняро чашид. Як қошуқ хӯрд, ду қошуқ хӯрд, се қошуқ хӯрд. Шӯрбо писанд шуд. Подшоҳ аз хӯрдан боз истода гуфт: «Духтарам, шӯрбои ту ба ман мазза дод, лекин чи хел ба даруни коса ин ахлот афтодааст?» «Падари азиз, — гуфт Маликадунё, — охир мо бо мол дар як ҷо зиндагӣ мекунем. Хонаи мо аз саргин пур аст, ба дег афтодааст». Подшоҳ шарм дошт ва фармуд, ки ба домоди хурдӣ хонаи нав диҳанд, аммо аз хонаи домодҳои калонӣ беҳтар набошад. Дар ҳамсоягии шаҳри Мозандарон мамлакати Тороҷподшоҳ воқеъ буд. Боре Тороҷподшоҳ ба Маликадунё хостгор фиристода, ҷавоби рад гирифта буд. Овозаи ба як кали боғбон расидани Маликадунё ба гӯши Тороҷподшоҳ ҳам расид. Тороҷподшоҳ сахт ранҷид ва бисёр хашмгин шуд. Лашкари зиёде ҷамъ кард, ки миқдораш чун барфи зимистон зиёд буд, ва бо ин лашкар ба Мозандарон ҳуҷум кард. Подшоҳи Мозандарон пир шуда буд. Вай аз воқеа хабардор шуда, домодҳои дӯстдоштаашро ҷеғ зада гуфт: «Эй ҷавонмардон, ватанатонро мудофиа кунед!» Домодҳо аввал тарсида аз ҷанг даст кашиданд, вале тамоми халқи шаҳри Мозандарон бар зидди Тороҷподшоҳ бархост ва танҳо баъди ин онҳо аз пинҳон шудан шарм карда, ба ҷанг миён бастанд. Музаффар аз ҳуҷуми душман хабардор шуда, ба занаш гуфт: «Зуд ба пеши падарат рафта илтимос кун, ки аспу шамшеру камон бидиҳад. Ман ҳам ба ҷанг меравам». Маликадунё ба пеши падараш омада, илтимоси шавҳарашро расонд. Подшоҳ ханда карда гуфт: «Рафта ба шавҳарат бигӯй, ки ягон ҷойи хилватро ёфта, ба ҳузур хоб кунад. Майдон аз шахси далер аст». Маликадунё ҷавоби падарашро ба шавҳараш расонд. Он вақт Музаффар аспи ҷувозхонаро гирифта, ба ҳамон кӯҳи баланд равон шуд. Вай аспро дар як ҷо ба дарахте басту мӯи аспи дӯстдоштаи худро дуд андохт. Ҳамон лаҳза асп бо зину авзори гаронбаҳо, бо пӯшоки зебо ва бо тамоми аслиҳаи ҷангӣ ҳозир шуд. Музаффар бо либосу аслиҳаи ҷангӣ, сипару найза дар даст ва тиру камон дар китф омада, ба майдони ҷанг даромад. Баҳодури ношиносро дида, ҳама ҳайрон шуданд. Музаффар чунон ҷасурона ҳамла кард, ки лашкари душман дар як дам тарсону гурезон шуд. Тороҷподшоҳ дид, ки мағлуб шуда истодааст. Ӯ ба тарафи ҷанговари баҳодур тир андохт. Тир ба дасти рости вай зад. Подшоҳи Мозандарон ҷароҳатдор шудани баҳодури далерро дида, зуд ба назди ӯ асп давонда омад ва дасти ӯро бо рӯймоли шоҳияш баст. Баҳодур аз нав ба ҷанг даромад. Ҷанг бо ғалабаи ҷанговарони Мозандарон ба охир расид. Аммо дар охири ҷанг баҳодури ношинос ғоиб шуд. Вай вақти шом ба пеши занаш омада хоб кард. Маликадунё намедонист, ки ҷавони ин қадар бошарафона ҷангида шавҳари ӯ буд. Вай ногоҳ дар банди дасти шавҳараш рӯймоли хунолуди подшоҳро дида фаҳмид, ки он баҳодуре, ки Тороҷподшоҳро мағлуб кард, шавҳари ӯст. Маликадунё ҳайрону хурсанд шуда, ба пеши хоҳаронаш рафту воқеаро нақл кард. Хоҳаронаш бовар накарда, ӯро мазоқ ҳам карданд. Подшоҳ ба муносибати ғалаба ҷашн ороста, тамоми халқро аз ҳафт то 70сола даъват кард. Вай дар байни ҳозирон наҷотдиҳандаи шаҳр, баҳодури далерро ҷустуҷӯ мекард, аммо ӯ дар байни мардум набуд. Танҳо дар охири ҷашн шавҳари Маликадунё ба қаср омад. Вай ба китфаш ҷомаи зарбофтае партофта буду сари ҷингиламӯяшро кулоҳи духтаи Маликадунё зеб медод ва дар дасти росташ рӯймоли шоҳӣ буд. Подшоҳ ба чашмони худ бовар намекард. Ҳеҷ тасаввур ҳам карда наметавонист, ки маҳз ҳамин ҷавон дар ҷанг баҳодурӣ кардааст. Вале рӯймоли шоҳии дирӯз ба дасти ҷавонмарди ғайюр бастааш шубҳаи ӯро бартараф кард. Подшоҳ фаҳмид, ки духтари хурдиаш хато накардааст. Ӯ ба ин муносибат аз нав тӯйи пурдабдабаю бошукӯҳе барпо кард. Ин буд афсонаи Музаффар.